салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон пешкаши шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам, дар хидмататон. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз 25 июн. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ваксинагузаронии намозгузорон на маҷбурӣ, балки довталабона аст. гӯё бидуни он сертификати ваксина намозгузоронро ба масҷид ворид шудан иҷоза намедиҳанд асос надошт. хӯроки серғизо бидиҳед. кӯршикани 10 нафар дар корхонаи зери назари чиниҳо дар шимоли Тоҷикистон. ва як сокини ноҳияи Мастчо иддао дорад, ки писарашро барои иқрори гуноҳ шиканҷа кардаанд. сараму дар замин 100 бор зад, гуфт як мопер. ки ту гӯ ки ҳамин нашаро аз куҷо гирифтӣ? баъди 3 рӯзи мулоқоти Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, бо масъулони вазорати тандурустӣ, мақомот хабар доданд, ки ҳамаи сокинони аз 18 сола боло дар Душанбе зидди коронавирус ваксина карда мешаванд. ҳарчанд шубҳаву гумонҳо дар бораи ваксинаҳои ворид шуда ба Тоҷикистон ҳанӯз ҳам ҷой дорад, кормандони тандурустӣ дар маконҳои ҷамъиятӣ сокинонро зидди коронавирус эм мекунанд. Барод Юсуфӣ ва Мулраҷаб Юсуфӣ мавзӯъро пайгирӣ намуданд. навбатпоӣ барои эмкунӣ дар муқобили бемории COVID-19 саҳнаи нав дар дармонгоҳҳои шаҳри Душанбе аст. пас аз вуруди вояи чиноии Синовак ба Тоҷикистон, шумораи довталабони эм гирифтан ба муқобили коронавирус ба маротиб афзуда аст. аз дина то имрӯза беҳад муроҷиаткунандагон зиёд шудагиянд. дина 1173 нафар фаро гирифт ваксина. имрӯз то ҳозира 600 кас шудагиянд. табибон ба хонаҳо, масоҷид ва корхонаҳо рафта хоҳишмандонро дар муқобили коронавирус воякӯбӣ мекунанд. дар баробари мардуми оддӣ, аксари афроде ки хоҳиши гирифтани ваксинаро дар дармонгоҳҳо доранд, кормандони ниҳодҳои давлатӣ ва корхонаву муассисаҳои таълимист. Синовак гирифтем аз ҷумҳурии халқии чин ва мо ба фикрам кӯмаки башардӯстона равон кардам. дар тоҷикистон ҳамчунин воя ва ё ваксинаи AstraZenecаи тавлидоти Ҳиндустон, ки қаблан низ ҳамчун кӯмаки башардӯстона ворид шудааст, воякӯбӣ мешавад. мутатсияҳои бисёртар ки дар Ҳиндустон пайдо шудагӣ аст, ҳиндуҳо бисёртар адаптатсия мекунанд ба ҳиндугӣ. мақсад ваксинаи худашона ба мутатсияҳои нави коронавирус бисёртар адаптатсия кардагиянд нисбат ба хитоиҳо. аммо афроде ҳам ҳастанд, ки дар воякӯбӣ бар муқобили бемории COVID-19 бетафовутанд. من بیمار نیستم که باید بگیرم سالمم یگان جام درد نمیکنه خدا و شکر. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки барои афроди аз синни 60 боло марҳилаи дуввуми ваксинзанӣ аз ваксинаи AstraZeneca идома дорад. таваҷҷӯҳи мардум низ ба ин масъала дигар шуда истодааст, зеро худи дирӯз дар як рӯз қариб зиёда аз 11 ҳазор нафар аз ваксина гузаронида шуда. вазорати тандурустӣ гурӯҳҳои сайёр таъсис дода ба ҷойҳои серодам ва корхонаҳо рафта ва сокинони хоҳишмандро дар муқобили коронавирус эм мекунанд. то ҳоло дар Тоҷикистон дар муқобили ин беморӣ бештар аз 150 000 нафар ваксин гирифтаанд. мавзӯъро идома медиҳам. бархе аз расонаҳо хабар доданд, ки аз намозгузорон дар Тоҷикистон талаб шудааст ба масҷид танҳо бо шаҳодатнома ё санаде ҳозир шаванд, ки ваксинаи зидди коронавирус гирифтани онҳоро таъйид мекунад. дар акси ҳол ба масоҷид роҳ дода намешаванд. аммо масъулони кумитаи дин мегӯянд, имомхатибҳо дар масоҷиди кишвар ба намозгузорон танҳо тавсия доданд, ки бар зидди коронавирус эм бигиранд. идомаро аз Амриддин Олимов мешунавем. ин гурӯҳи сайёри тиббӣ баъд аз намози ҷумъа дар назди яке аз масҷидҳои пойтахт афроди хоҳишмандро ваксинаи зидди COVID-19 мезанад. гуфта мешавад дар назди дигар масоҷид ҳам чунин гурӯҳҳо ба эмкунии хоҳишмандон машғуланд. дирӯз баъди намози шом баъзе аз намояндагони иттиҳодияи динии кишвар махсусан ходимони дин аз намозгузорон даъват карданд, ки фардо дар вақти намози ҷумъа аз он хидматрасониҳое ки гурӯҳҳои махсуси сайёри тиббӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё месозанд, аз он хизматрасониҳо истифода кунанд ва ваксин бигиранд.
аммо дар бархе аз расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳо нашр шуд ки барои намозгузорон гирифтани ваксинаи зидди коронавирус ҳатмӣ аст ва дар сурати эм накардан онҳо ба масҷид роҳ додан намешаванд. афшини муқим сухангӯи кумитаи дин мегӯяд ин хабарҳо асос надоранд. аслан он сарусадоҳое дар мавриди ин ки гӯё бидуни он сертификати ваксина намозгузоронро ба масҷид ворид шудан иҷоза намедиҳанд асос надошт. дари масҷидҳоро дар тоҷикистон моҳи марти соли 2020 барои 2 ҳафта ва баъдан аз 18 апрели соли гузашта то 1 феврали имсол бастанд. дар тоҷикистон ҳудуди 4000 масҷидро расман сабти ном карданд. масъулини кумитаи дин мегӯянд намозгузорон низ дар қатори дигар қишрҳои аҳолӣ метавонанд ба таври ихтиёрӣ ваксина бигиранд. амриддин олимов, радиои озодӣ, душанбе. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. ҳудуди 200 коргари маҳаллии кӯни тиллои ширкати ТБА-и чин дар баландкӯи Кӯмарғи болои ноҳияи Айнӣ барои хӯрокҳои камғизои ин ширкат даст ба кӯршиканӣ заданд. онҳо мегӯянд Кӯмарғи боло дар баландкӯ қарор ва бо назардошти норасоии ҳаво ва мушкили кори тиллокашӣ ба хӯрданиҳои пурғизо онҳо ниёз доранд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва аз ӯ мепурсам ки ин кӯршиканӣ ба чӣ анҷомид? дуруд шаҳло, ман аз анҷоми коршиканӣ бо чанде аз коргарони ин ширкат дар Кӯмарғи боло суҳбат кардам. онҳо гуфтанд дар масъулони ширкат омада буданд ва диданд ки мо ғизои овардаи онҳоро ба замин рехтаем. ҳарфе назаданд, ваъда доданд ки ғизои беҳтар хоҳанд овард ва ҳамин ҳоле ки мо ба студия меомадем, чанде аз коргарони ин ширкат гуфтанд ки соат ба вақти душанбе 3 ва 3:30 шуда истодааст, вале аз онҳо дараке нест ва ҳеҷ ғизое наоварданд. коргарон мегӯянд ҳамроҳи масъулони ширкат аз ҳукумати ноҳияи Айнӣ ҳам 2 намоянда омад ва аз аҳволи онҳо пурсон шуданд. вале масъулони ин ширкати чинӣ ва ҳам аз ҳукумати ноҳияи Айнӣ дар робита ба коршиканӣ ва тадбирҳои онҳо дар иртибот ба беҳбуд бахшидани вазъи коргарон ба мо суҳбат накарданд. танҳо тарҷумонҳо буданд ки гуфтанд вазифаи онҳо тарҷума ва расонидани дархости коргарон ба масъулони ширкат асту тамом. то ҷое медонам дар ширкатҳои чиние ки дар конҳои муҳими Тоҷикистон фаъолият доранд дар гузашта ҳам чунин ҳодисаҳо пеш омада буд, не? бале, чуноне ки дар моҳи апрел дар ширкати истихроҷи тиллои покруд воқеъ дар роми шарқи Тоҷикистон корфармои чини худсарона ва бидастури Сидоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза бо COVID-19 Тоҷикистон реҷаи сахти карантин ҷорӣ карда 3 моҳ ва гоҳе зиёда аз он нагузоштааст коргарони маҳаллӣ аз ҳудуди корхона берун раванд ва ба назди пайвандонашон бираванд. пас аз эътирози ҳамин коргарон, мақомоти ҳифзи меҳнат дар Тоҷикистон ширкати истихроҷи тиллои покруд воқеъ дар ромидро ки чуноне ки гуфтем ба сармоягузорони чин тааллуқ дорад, ба поймол кардани ҳуқуқи коргарони тоҷик 1500 сомонӣ ҷарима карданд. ва ҳатто кор ба ҷое кашида шуд ки дар соли гузашта дар моҳи май ҳудуди 60 коргари чинии ширкати саноати кӯҳии Тоҷикистону чин дар ҷамоати Зарнисон олтин топкани вилояти Суғд даст ба коршиканӣ заданд ва ба нишони эътироз гирдиҳамоӣ карданд. онҳоро ба хотири COVID-19 3 моҳ иҷозаи ба чин рафтанро надоданд ва ҳамчунин музди корашонро ҳам пардохт накарда буданд. дар он эътироз коргарони тоҷики корхона ширкат надоштанд. дар гузашта мо борҳо навиштем, мақолот дуруст кардем ки борҳо коргарони маҳаллии корхонаи муштараки истихроҷи тиллои зарафшон аз камбуди маош изҳори норозиёӣ карда ва борҳо ба матбуот муроҷиат карда буданд. бале, ташаккур барои суҳбат. ёдовар мешавам ки солҳои охир ширкатҳои чин ба захираҳои қаъри замин дар Тоҷикистон аз ҷумла конҳои тилло таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. то кунун кони тиллои Саёд дар ноҳияи Ваҳдат, конҳои Добаи Шарқӣ ва Кӯмарғ дар ноҳияи Айнӣ ва конҳои марбут ба корхонаи тиллои Зарафшон маҳз ба дасти ширкатҳои чинӣ гузаштанд. 26 июн дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи мубориза алайҳи шиканҷа ёд мешавад. ҳарчанд бар асоси қонун барои шиканҷа дар Тоҷикистон ҷазои сахт таъин шудааст, вале аз он кам истифода шуда бадрафторӣ бо боздоштшудаҳо яке аз мушкилоти умда дар кишвар боқӣ мемонад. ҳамкорам Шаҳлои Абдулло дар гузориши худ дар мисоли як сарнавишт ин мавзӯъро ба риштаи таҳлил кашид. ин модари иддао дорад ки писараш ҳангоми бозпурсӣ дар идораи милиса дар Хуҷанд шиканҷа шудааст. ба гуфтаи модар азобаш дода абрувони писарашро тарошиданд. маро азобу шиканҷа бисёр доданд гуфт коргарои мақомот. сарамро дар замин 100 бор зад гуфт як опер ки ту гӯ ки ҳамин нашаро аз куҷо гирифтӣ?
مادر میگوید اگر پسرش گناهکار بود بر اساس قانون جزا میگرفت، ولی حاصل کردن اعتراف از راه لطوکوب خودش جنایت است. با عیب پسرم یگان چی گفتن نمیتونم، برای اینکه پسر من عیب کرده است در گناه خودش جواب میدهد. مفتشان گفتند که پسرش بیماری روانی دارد، اما مادرش میگوید پسرش صحت و سلامت بود و از ضرب شکنجه مشکلات روانی پیدا کرده است. سردار سیزو گفتن که پسرتان وای دارد جادو یا خواندگی است. من خلاصی خودم حیران شدم در این گپ که چخیل پسر من جادو، پسر من تا سیزو رفتنش از نغز بوده، چخیل یک باره در دست مقامات فرامده پسر من جادو میخوراندن. کی میخورانده؟ ماموران میلیسا در ولایت سوخت میگویند ادعای مادر اساس ندارد و تفتیشات هیچ قانون شکنی را هنگام بازپرسی ها آشکار نکرده است. در تاجیکستان برای شکنجه تا 15 سال زندان پیش بینی شده است، اما پرونده ها با اتهام شکنجه بسیار کم است. روز 26 ایون در جهان روز مبارزه با شکنجه اعلان شده است و در دوشنبه هم به این سبب نمایشگاه عکس‌های شکنجه شدگان صورت گرفت. این گونه استفاق‌ها دل آدم رو خون میکنند، چون که ببینید چقدر اینجا رسم ها، چقدر جوانن، همه اینها جوانن که از مرگ خود نمردن. با گفته مسئولان چاره‌بینی سال گذشته با آنها 38 نفر از شکنجه شکایت کردند که در مقایسه با سالهای قبلی کمتر است. حقوقشناسان میگویند کم شدن مراجعت به معنی بهتر شدن وضع نیست. اینجا یک چند عامل هست. پیش از همه خود قربانیان و خویشاوندان آنها به سیستم عدالت سودی باور ندارند. آنها باوری ندارند که در این محاربه غالب می‌آیند. این چنین مشکلی وجود دارد که بسیار ادوکات‌ها نمی‌خواهند با پرونده‌های مربوط به شکنجه مشغول شوند. آنها نمی‌خواهند با مقامات حفظی حقوق برخورد داشته باشند و نتیجه این می‌شود که قربانی با اندیشه آن که به او کسی کمک نمی‌رساند در حالت آسیب پذیری ماندن می‌گیرد. برای همین آنها حتی نمی‌خواهند این مبارزه را آغاز نمایند. بنابر آمار رسمی سال 2020 در دادگاه‌ها یک پرونده مربوط به شکنجه بررسی شده است. شکنجه کردن متهمان به جنایت برای اعتراف اتهام یکی از مشکلات داغ در تاجیکستان میماند و سازمان ملل هم بارها از حکومت خواسته است این ظهورات بد را ریشه‌کن کند. شب 24 ایون در جمهوری چخ تورنادو و یا گردبادی نیرومند حیات کمش 3 نفر را از بین برده به 150 کسی دیگر زیان رساند. آفت در جنوب چخ به بناها و انشاءات و جهاز مخابرات ضرر رسانده است. اسکندر خوجا میرزاده تفصیلات میدهد. شب پنجشنبه گردبادی نیرومند از جنوب ولایت موراویای جمهوری چخ عبور نموده به شهر هادانین و چندین دهه و شهرک جنوبی این کشور اصابت کرد. به قبل هواشناسان نیروی باد در بعض منطقه ها به 322 کیلومتر در یک ساعت برابر بود. ده ها درخت چپه شده و ماشین ها مثل بازیچه پهن و پریشان شدند. وزیر امور داخلی چخیه یان هماچک میگوید وضعیت جدی می باشد و گروه های نجات به منطقه آفت فرستاده شدند. نشریه های محلی چخیه نوشتند که بر اثر این گردباد کمش 3 نفر فوتیده، 150 کسی دیگر با جراحت ها به شفاخانه ها انتقال یافتند. در بسیاری از منزل های زیست بام و تیرزه ها شکستند. مقیاس خسارات تا زمان نشر این گزارش حساب نشده بود. بار آخر جمهوری چخ در سال 2018 هم شاهد گردبادی نیرومند بود، ولی به قول کارشناسان تورنادوی دیشبه احتمال نیرومندترین گردباد در تاریخ این کشور اروپای مرکزی باشد. این مطلب آخر برنامه امروز بود. خبرگزاری‌های دیگر در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org گذاشته می‌شوند. گزارش‌های ویدیو را در آزادی ویدیو می‌توانید تماشا کنید. بینندگان عزیز، برایتان در 2 روز آینده صورتی با فراغت می‌خواهم خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.